Боша, туя гузаронем. Ака келунҷон, ина туя гузаронем, фаҳмидӣ? Духтарам, ака насиб боша, аммо навераи май куат, навераи ма ам кам кам калаш карда мекунад. Гаранчапай, фаҳмидӣ? Гаранчапай, ака калаш 99 меган, чанд меган, 89 меган, и ба фикрам 59 шида, ге? Ака ҳа, ина аташай, ина хусурат, ина ми. Ина хусур каланан майо, фаҳмидӣ, духтарам? Ака кам кам нигаҳ бин куҷа, фаҳмидӣ? Насиҳат шукр. Ана духтарҷоно, медонӣ чӣ? Ҳамин қалмо када инҷо одам нашид. Намешавад. Аку худ диям када медурори шуда. Ам када дурши як кам кам калаш задагӣ воре кар намекара калаш. Як бача хуб шава, аку орзу дорум ки баъди туюш яке бачима бача хуб мешава. Гуфтем, аку шояд зан битем, ша? Зан битем, яке аку занака мебина, насиб боша, аку поли гарангиш мерава. Аку кай духтарам кам кам гав. Фаҳмидӣ? Ба ҳамин хатман, духтарҷоно. Биё хонамон бидуро, аку хонамон бидуро, хай нигоҳ шак. Нигоҳ шак, кам кам просто бачаи мо кам кам навераи ма бачаи не бачава. Кам кам калаш карда мекунад. Башро нигоҳ. Таъқиб кушад, таъқиб кушад. Ҳаволаш ба. Биё рафтем, айдими кор мешина. Хушро. Насиб. Салом алейкум, дӯстони азиз. Дунё ҳама пур аз реклама. Дӯстони азиз, мо ҳам ним минутак реклама мекунем, баъдан боз навбат ба саҳнача. Дӯстони азиз, ширкати Манучерҷон аз Москва ба Қазоқистон такси мезанад, граница такси мезанад. Аз номи канали Бобои Холдорбой гап занед, иншолло скидка дорад. Агар дига таксиҳо 10 000 бурданӣ бошад, акай Манучерҷон 8000-да мебарад. Ба хости Аллоҳ, аз номи канали Бобои Холдорбой занг занед. Марҳамат, ина ман рақамҳояшонро дар рӯи экран мемонам. Марҳамат карда аз номи канали Бобои Холдорбой занг занед. Зинда бошед. Саз омадӣ кунад, саз омадӣ. Главный саз омадӣ кунад. Бутам, бутам, чагам, чагам, чагам. Чагам, чагам. Чагам, Бурук ма гирифт, рафт. Буракта. Ай, бутам, бачатам, буфама шарманда кард байни мардум, обрӯ маро резонде. Кон кун, айнала қурқун, пеш гириш кун, пеш гириш кун, май табрам, айнала қурқун, пеш. Хеле бало буде, дар тақдири ма чӣ гап шиде? Чӣ бало буде? Чӣ кор кунам? غم نکن مرا. ازاری زنک چیکار میکنی تو؟ من ازاد کار دارم. آورم مرا، ازاری چیکار میکنی؟ ازاری زنک شما رو کو کار کار نمیکنم. برای چه؟ حالا عین اشکار شده بیای ازارمو میگیریم در رزینش برای رگته گرنیه. نه نه.